پیشرفت و ترقیات و فتح و نصرت ملت تاجیک ملت فرهنگی حمایت مردم و ثبات مهمترین امکانات در 4 فصل سال برای سیر و سیاحت، صنعتی و کشاورزی، آزمون‌های جمهوریوی، راهنمای جامعه خانه امید تاجیکان دنیا. ما تاجیکستانی آزاد و صاحب اختیار. دوست باشید، اتفاق باشید، شکرانه همین دولت کنید، شکرانه همین سرزمین کنید، شکرانه کنید که چنین وطن عزیز و محبوب دارید. ассалому алайкум надагони азиз. нашри муфассали барномаи иттилоотии ахборро мустақиман манзуратҳо менамоем. қарори раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи даъват намудани иҷлосияи панҷуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум. мутобиқи моддаи 52 конститутсияи ҷумҳурии тоҷикистон ва моддаи 24 қонуни конститутсионии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қарор мекунам. иҷлосияи панҷуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум 6 феврали соли 2026 соати 10 дар шаҳри душанбе даъват карда шавад. раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон рустами эмомалӣ, шаҳри душанбе, 3 январи соли 2026. шӯрои маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон иттилоъ медиҳад ки дар иҷлосияи панҷуми маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон даъвати ҳафтум баррасии ҳисоботи прокурори генералии ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ҳолати назорати риояи дақиқ ва иҷрои якхелаи қонунҳо дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон дар соли 2025, қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи истифодаи маблағҳои фонди захиравии бонки миллии тоҷикистон, қонунҳои ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси меҳнати ҷумҳурии тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси манзили ҷумҳурии тоҷикистон, дар бораи ворид намудани тағйиру иловаҳо ба кодекси шаҳрсозии ҷумҳурии тоҷикистон, оид ба ворид намудани тағйиру иловаҳо ба қонуни ҷумҳурии тоҷикистон, дар бораи рамзҳои давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва дигар қонунҳои қабулнамудаи маҷлиси намояндагони маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон дар назар дошта шудааст. ҳар қадам ба сӯи фардои беҳтар, ҳар даст саҳм дар ободии ватан, созандагӣ роҳи рушди миллат, раванди бунёдкориҳо дар кишвар. рушди иқтисод, амнияти энергетикӣ ва беҳтар шудани сатҳи зиндагии мардум, гомҳои устувор баҳри расидан ба истиқлолияти энергетикӣ, энергетикаи устувор, ояндаи дурахшони ватан. рушди саноат пояи иқтисоди қавӣ, аз ашёи хом то маҳсулоти рақобатпазир, аз меҳнати ватандӯстона то бозорҳои ҷаҳонӣ, саноати рушдёбанда, содироти устувор ва иқтисоди нерӯманд. кишоварзӣ сарчашмаи зиндагист, аз донаи умед то ҳосили фаровон, аз меҳнати деҳқон то дастурхони ҳар хонадон, истифодаи самарноки ҳар қитъа замин, кафолати таъмини амнияти ғизоӣ ва фардои устувор. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар нашри муфассали барномаи иттилоотии ахбор. тамаддуни ориёӣ бо арзишҳову фарҳангию ахлоқии хеш дар ташаккули тамаддуни башарӣ нақши бисёр муҳим дорад. эълони соли 2006 соли тамаддуни ориёӣ, бунёди конун, яъне маркази тамаддуни ориёӣ ва маркази байналмилалии Наврӯз дар пойтахти Тоҷикистон, шаҳри Душанбе ва ба ин муносибат баргузор намудани чорабиниҳои бошукӯҳи илмӣ фарҳангӣ дар дохил ва хориҷи кишвар нишонаи арҷгузорӣ ба таърихи гузашта, имрӯз ва ояндаи миллати тоҷик мебошад. зоишои тағои Мурод гузориш медиҳад.
яке аз нуктаҳои меҳварии масъалаи муаррифӣ ва шинохти таърихи тамаддуни ориёӣ дастури роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати дар шаҳри Душанбе бунёд намудани қонуни тамаддуни ориёӣ ва маркази байналмилалии Наврӯз мебошад. Ташкили қонуни тамаддуни ориёӣ ва маркази байналмилалии Наврӯз рамзӣ буда нишонаи меросбари асили тамаддуни ориёӣ маҳсуб ёфтани мо тоҷикон мебошад. тоҷикон имрӯз яке аз миллатҳои меросбари тамаддуни ориёӣ ҳастанд. иқдоми пешвои миллат вобаста ба таъсиси қонуни тамаддуни ориёӣ аст. мусоидат ба он мекунад ки мо арҷгузории худро ба тамаддуни ориёӣ, мероси ориёӣ ки таърихи зиёда аз 6000 сола дорад, саҳми бештар дошта бошем. арҷгузорӣ ба ин мерос, арҷгузорӣ ба шахсиятҳое ки дар рушди ин мерос хизматҳои таърихӣ карданд, метавонад ки барои ҳар як наврасу ҷавони имрӯза ҳамчун дарсу сабақи худомӯзӣ, худшиносӣ хизмат кунад. бояд ҷомеаи ҷаҳонӣ бештар ба арзишҳои ба ҳамоии инсонҳо, ба арзишҳои ба ҳамоии фарҳангҳо бояд кӯшиш кунад ва ҳамин иқдоми пешвои миллат ҳам ҳадафи асосишон ҳамин аст. тавассути ташкили ин марказҳо беҳтарин арзишҳо, суннатҳо ва чеҳраҳои мондагор ки дар тамаддуни ҷаҳонӣ ҳамто надоранд ҳифз мегардад. ин марказҳо як нав муҳаққиқону донишмандонро барои ба таври шоиста анҷом додани пажӯҳишҳо дар самти таҳқиқи таърихи тамаддуни ниёгон ва муаррифии он муттаҳид менамояд. дар идомаи ин иқдомҳо бо мақсади таҷлили бо шукӯҳи соли ободонӣ ва таҳкими худшиносӣ аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе, раиси Маҷлиси Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон низ як иқдоми хеле накӯҳе сурат гирифт ва ба аҳлизиё, ба мутасаддиён супориш доданд ки дар бораи ташкили маркази ҳифзи хотираи таърихӣ ва таҳкими худшиносӣ пешниҳодҳои худро ироа созанд ва дар Академияи Миллии илмҳои Тоҷикистон аз ҷумла дар Институти фалсафа ва сиёсатшиносӣ олимон ба ин кор машғул ҳастанд ва ин марказ низ метавонад ки бо ҷамъ овардани мероси фарҳангӣ, бо ҷамъ овардани ҳайкал, пайкара, нимпайкараҳои шахсиятҳои таърихӣ ки дар рушди ҳам тамаддуни ориёӣ ва ҳам тамаддуни давраи асри миёнагӣ ва муосири Тоҷикистон саҳм гузоштанд, мо ҳиссаи худро дар таҳкими худогоҳӣ ва худшиносии наврасону ҷавонон гузорем. ҳадафи меҳварии дастури пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон агар аз як ҷониб муаррифии тоҷикон ҳамчун миллати тамаддунофар ва меросбари аслии ориёиҳо бошад, аз ҷониби дигар ҳарчи бештар фарогир кардани таҳқиқу пажӯҳишҳои илмӣ дар робита ба таърихи тамаддуни ориёиҳо ва унсурҳои он, махсусан Наврӯз мебошад. бунёди маркази байналмилалии Наврӯз ба он мусоидат мекунад ки мо ҷашну идҳои миллиамон аз ҷумла Наврӯз, Меҳргон, Тиргон, Садда, Шаби Ялдо ва ғайраро барои таҳкими ҳуввияти наврасону ҷавонон истифода кунем. мавзуоте ки ҳам пешвои миллат дар паёми имсола хотирнишон карданд ки мо ҳамчун мардуми шаҳрсоз, тамаддунсоз, фарҳанговар бояд нақши худамонро дар ҷаҳони имрӯза бештар нишон диҳем ки мо мардуми фарҳангсоз ҳастем, фарҳанговар ҳастем ва арзишҳои фарҳангӣ мо дар маҷрӯи тамаддуни башарӣ ҷойгоҳи хоса дорад. то ин давра барои шинохти таърихи тамаддуни ориёӣ аз ҷониби пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон асарҳои гаронбаҳое ба монанди тоҷикон дар оинаи таърих, аз ориён то сомониён, ориёиҳо ва шинохти тамаддуни ориёӣ, нигоҳе ба таърих ва тамаддуни ориёиҳо, забони миллат, ҳастии миллат ва чеҳраҳои мондагор таълиф гардиданд ки масъалаҳои меҳварии таърихи тамаддуни ориёӣ дар он таҳқиқу баррасӣ мешавад. истиқлолият дар таърихи давлатдории тоҷикон ва сарнавишти миллати тоҷик оғози марҳилаи сифатан нав гардида барои шинохт ва дарёфти арзишҳои тамаддуну фарҳанги миллӣ заминаи устувору пойдор фароҳам овард.
саноат омили муҳимтарини ҳалли масъалаҳои иҷтимоӣ ву иқтисодӣ буда ҳамасола дар натиҷаи андешидани тадбирҳои зарурӣ ҳиссаи он дар таркиби маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ ба тадриҷ зиёд мегардад. доир ба рушди саноат ва нишондоди баланди истеҳсолӣ ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. пешрафти иқтисодиву иҷтимоии кишвар ба рушди соҳаи саноат ва тақвияти иқтидорҳои нави истеҳсолӣ вобастагии зич дорад. бо дар назардошти ин ҳукумати ҷумҳурӣ бо мавриди истифода қарор додани иқтидорҳои мавҷуда ва ташкили корхонаҳои наву афзоиши истеҳсолот чораҷӯӣ менамояд. бо вуҷуди таъсири омилҳои берунии иқтисодиёти мамлакат бо талошҳои муассири ҳукумати кишвар сол то сол рушд меёбад. саноаткунонӣ бо суръати кишвар яке аз ҳадафи муҳими стратегии миллӣ буда ҷиҳати амалишавии ҳадафи мазкур аз ҷониби ҳукумати мамлакат барномаи саноаткунонӣ бо суръати ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2020-2025 қабул ва амалӣ гардид. дар доираи тадбирҳои андешидашуда ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти маъданӣ аз 7 миллиард сомонӣ дар соли 2020 ба 26 миллиард сомонӣ дар соли 2025 расонида шуд ки ин 3,4 баробар афзоишро таъмин намудааст. афзоиши истеҳсоли маҳсулот имкон медиҳад ки ҷойҳои нави корӣ афзуда сатҳи зиндагии мардум баланд бардошта шавад. тоҷикистон аз ҷиҳати захираи ашёи хуми ғайримаъданӣ барои истеҳсоли масъалаи сохтмонӣ бой аст. ин шароит имкони мусоиди рушди инкишофи соҳаро фароҳам овардааст. соли 1991 ҳаҷми истеҳсоли маҳсулоти маъданӣ 3 номгӯро ташкил медод. ҳоло ин нишондиҳанда ба 17 номгӯй расидааст ки ин яке аз натиҷаҳои назаррас дар рушди иқтисодии соҳаи саноат ба шумор меравад. дар маҷлиси васеи ҳукумати мамлакат сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъулини вазорати саноат ва технологияҳои навро ҷиҳати татбиқи амалии яке аз ҳадафҳои стратегӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат тавассути ба истифода додани иқтидорҳои нави истеҳсолӣ ба кор андохтани иқтидорҳои бозистода ва пешгирӣ кардани раванди аз фаъолият боз мондани корхонаҳои саноатӣ афзоиш додани истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатноки ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронидашуда зиёд намудани шумораи коргоҳу корхонаҳои хурди истеҳсолӣ дар шаҳру ноҳияҳо бахусус дар самти коркарди меваю сабзавот ва таъмини фаъолияти муназзами корхонаҳои саноатӣ ва бо дар назардошти талаботи бозор ба роҳ мондани истеҳсоли маҳсулоти соҳа вазифадор намуданд. дар амал иҷро гардидани дастуру супоришҳои саривақтии роҳбари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон барои рушди устувори иқтисоди миллӣ ва беҳтар гардидани зиндагии аҳолии кишвар заминаи мусоид фароҳам меоварад. дар вилояти суғ дар доираи ҳадафҳои муҳими стратегӣ бунёду ба кор даровардани корхонаҳои нави саноатӣ тақвият ёфта тадбирҳо дар самти зиёд намудани ҳаҷми содироти молу маҳсулоти дорои арзиши баланди иловашуда амалӣ мешаванд. дар ин росто таваҷҷӯҳ ба зиёд намудани ҳаҷми содироти маҳсулоти кишоварзӣ аз ҷумла меваю сабзавоти коркард ва бандубастшуда бештар аст. тафсилоти бештар дар гузориши навбатӣ. дар вилояти суғд имконият ва иқтидори коркарди ҳамаҷонибаи меваю сабзавот зиёд буда ҳамасола дар баробари таъмини бозори дохилӣ ҳаҷми муайяни маҳсулоти тайёр ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. ҷиҳати зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҳсулот ва васеъ намудани харитаи содирот мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти суғд бо соҳибкорону сармоягузорон тадбирҳои заруриро амалӣ намуда фаъолияти қариб 50 коргоҳу корхонаи коркард ва банду басти маҳсулоти кишоварзиро тақвият мебахшад. бо таваҷҷӯҳ ба истифодаи ҳамаҷонибаи имконияту иқтидорҳои содиротӣ хусусан риояи ӯҳдадориҳо оид ба талаботи сифат ва баланд бардоштани рақобатпазирии маҳсулоти ватанӣ давоми солҳои охир дар вилоят шумораи коргоҳу корхонаҳои коркард ва банду басти маҳсулоти кишоварзӣ зиёд гардид. чунин корхонаҳо асосан дар шаҳру ноҳияҳои хуҷанд, исфара, истарафшан, конибодом, ашт ва бобоҷон ғафуров ба кор дароварда шуданд. ҳоло дар ин корхонаҳо коркард ва банду басти меваи хушк, сабзавот, истеҳсоли нушоба, афшураю мураббо ва дигар намуди консерваҳо мутобиқ ба талаботу стандартҳои ҷаҳонӣ роҳандозӣ гардидааст.
در شهرهای خوجند، اسفره، استرافشان و کنیبادام سال 2025 کارخانه‌های سیردریا، دارو ارتفود، آبی زلال، صبح وطن و دیگر شرکت‌های استحصالی که سمت فعالیتشان با کارکرد میوه و سبزیجات روانه شده است، در اساس طلبات بازار منطقه و جهان حجم صادرات محصولات تیار را زیاد نمودند. در سال 2025 محصولات کشاورزی از ولایت سوق به کشورهای خارجی دور و نزدیک در حجم 153,000 تن صادرات کرده شده است که نسبت همین دوره سال گذشته 29,600 تن زیاد بوده، 123.9% را تشکیل می‌دهد. در سطح ولایت کارکرد محصولات کشاورزی خیلی نظررس میباشد و بعد استحصال آن در کارخانه‌های صنعتی بندوبست کرده به صادرات روانه کرده می‌شوند. در سال 2025 میوه‌های خشک کرده شده در حجم 103,700 تن از ولایت سوخت به دیگر دولت‌ها صادرات کرده شده است که این نشان دهنده نسبت همین دوره سال گذشته 13,600 تن زیاد بوده، 115.1% را تشکیل داده است. سال 2025 از ولایت سوق به خارج کشور در مجموع به مبلغ 1 میلیارد و 705 میلیون دلار شتات‌های متحده امریکا مال و محصولات صنعتی و کشاورزی صادرات کرده شده است که نسبت به سال 2024 670.4 میلیون دلار زیاد میباشد. امسال هم از تلاش مقامات محل و صاحبکاران به آن روانه شده است که کارگاه و کارخانه‌های نوی استحصالی تأسیس یافته حجم صادرات محصولات کشاورزی و صنعتی از ولایت سوق به خارج مملکت بیشتر شود. عبدالوهاب عبدالستار، الیاس باباجان، ولایت سوق، اخبار. تا تجلیل جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان بیشتر از 7 ماه باقی مانده است. برای استقبال سزاوار این جشن فرخنده ملی در ناحیه بلجوان کارهای سازندگی وسعت داده می شوند. ادامه موضوع در گزارش نوبتی. ساکنان ناحیه بلجوان با افتخار از فضای روحبخش کشور صاحب استقلال در نتیجه فعالیت ثمره‌بخش مهنتی نشاندادها را در همه بخش‌های خواجگی خلق افزایش داده ایستادند. طبق معلومات وابسته به استقبال جشن 35 سالگی استقلال دولتی در ناحیه بلجوان بنیاد 257 انشاءات نقشه‌گذاری گردیده تطبیق زیاد از 200 لایحه آن با جلب مبلغ‌های غیر بودجتی در نظر داشته شده است. از شمار انشاءات جشنی تاکنون 232 انشاءات مورد بهره برداری قرار گرفته است. از جمله در ساحه علم و معارف بنیاد 22 انشاءات به نقشه گرفته شده، روند اجرای پره‌ای آن در مرحله انجامیابی است. بخشیده به سزاوار جشن گرفتن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان یک قطار مؤسسه‌های تعلیمی در ناحیه بلجوان به استفاده داده شد. باز 6 مؤسسه تعلیمی دیگر به نقشه گرفته شده است و ساخته به استفاده داده می شود. عملی شوی 31 لایحه در ساحه تندرستی که همچون انشاءات مهم جشنی محسوب می‌یابد برای تامین رشد ساحه مساعدت می‌کند. فعالیت مؤسسه‌های کمک اولیه طبی و سانیتری ناحیه که طبق معلومات مجموعاً 36 مؤسسه را تشکیل می‌دهد، متخصصان ساحه با استفاده از امکانات فراهم بوده و توسط 7 نقلیات یاری تعجیلی به ساکنان مرکز و جماعت‌های دهات دوردست ناحیه خدمت رسانی می‌کنند. بخشیده به جشن 35 ساله استقلال دولت جمهوری تاجیکستان در ناحیه بلجوان 3 بنگاه طبی ساخته به استفاده داده شد و اینچنین 4 مرکز سلامتی دهاتی دیگر از طرف لایحه ملت سالم پر از نوسازی کرده به استفاده داده شد. با طبق دستور سپارش‌های به واسطه پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ناحیه بلجوان به نقشه گرفته شده است که بنای اساسی مؤسسه کمک اولیه طبی سانیتری ناحیه بلجوان بنیاد کرده می شود. این حال در ناحیه بلجوان شرایط مؤسسه‌های تندرستی خوب براه مانده شده است. ما طبیبان کوشش میکنیم در همه حالت به بیماران خدمت با صفت رسانیم. در برابر رواج کارهای ساختمانی اینچنین با اقدام و تشبث مقامات اجرایی حاکمیت دولتی برای تامین آبادانی کوچه و محل، باغ و گلگشت‌ها، شفط راههای ماشینگرد، اداره و مؤسسه‌ها، خانه‌های استقامتی، بازار و مرکزهای سودا، کنار ساحل دریاها و دیگر خیابان و موضع‌های ناحیه اکسیه تازگی محل تشکیل گردیده هر هفته با برگزاری چنین حشر دستجمعانه کارمندان نهادهای گوناگون و ساکنان محلی پیوسته همه گوشه و کنار از پرتوها تازه کرده می‌شوند.
سهم گذاشتن در رشد و شکوفایی وطن عزیزمان تاجیکستان صاحب استقلال وظیفه هر یک ساکن کشور میباشد. با مقصد تازه آزاده نمودن مرکز ناحیه بلجوان، ساکنان و کارمندان کسب و کار گوناگون به حشر دستجمعانه برآمده برای تازه آزاده نمودن قد ساحل، کوچه و راهروها، تشکیلات و مؤسسه‌ها سهم ارزنده خود را گذاشتند. در مرکز ناحیه بلجوان و جماعت‌های دهاتی آن کارهای آبادانی و سازندگی با مرام ادامه دارد تا که جشن 35 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان را با دستاوردهای ارزنده استقبال گیریم. سرعت بخشیدن روند آبادانی و سازندگی‌ها و تطبیق دیگر هدف‌های مهم و شایسته در ناحیه از مرام و مقصدهای اساسی ساکنان در زمینه اجرای نقشه چاره‌بینی‌های معین مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه به استقبال جشن پرافتخار ملی میباشد. حالا جهت آمادگی‌ها به مناسبت استقبال این جشن فرخنده در سطح بلند ادامه دارد. عالم ناصرزاده، خورشید نادرخان، ناحیه بلجوان، اخبار. در شهر استرافشان با بنیاد کارگاه و کارخانه‌های نوی صنعتی حجم استحصال محصولات افزایش و فراگیری ساکنان به کاری دائمی زیاد می‌گردد. با استفاده از امکانات و شرایط موجوده صاحبکاری، حالا در جمعیت دارای مسئولیت محدود عدل ساختمان انشاءات نوی صنعتی ادامه دارد که پس از استفاده آن استحصال محصولات نو به راه مانده شده ساکنان به کار تامین می‌شوند. تفصیلات بیشتر در گزارش نوبتی. به خاطر استقبال از جشن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان 990 انشاءات به نقشه گرفته شده مقامات اجرایی حکومت دولتی شهری استرافشان پورا اجرا گردیده، علاوه 160 انشاءات تعییناتشان گوناگون طرح‌ریزی کرده شده است. فعلا اوج کارهای ساختمان و تعمیر و از نوسازی در بیناهای بلندآشانه استقامتی، مرکزهای سودا و خدمترسانی، انشاءات ساحه معارف و تندرستی، فرهنگی و ورزشی و صنعتی با مرام ادامه دارند. امروز با توجه به ساحه صنعت یک عده اقدام تشبث های سازندگی راه اندازی کرده شده است که یکی از آنها ساختمان خط نوی استحصال بازیچه‌های کودکانه در جمعیت دارای مسئولیت محدود عدل به شمار می رود. اقدام مذکور با دستگیری و راهنمایی‌های پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از جانب صاحبکار وطنی منصور عمرزاده در دایره تطبیق هدف چهارم ملی صنعت کنونی با صورت کشور عملی گردیده با بکار انداختن خط نوی تکنولوژی تا 30 نفر ساکنان محلی با جای کاری دائمی تامین خواهند شد. بینای نوی خط استحصالی در میدان 3200 متر مربع بنیاد یافته برای استحصال زیاد از 10 نمود بازیچه‌های خرد و بزرگ کودکانه پیش بینی گردیده است. در شرایط امروز تطبیق این اقدام نه تنها به زیاد گردیدن نامگوی محصولات بلکه به جلب بیشتر زنان خانه‌نشین به کار دائمی نیز مساعدت خواهد کرد. استحصال خط نوی کارخانه با 10 نمود محصولات فعالیت را آغاز می‌نماید. ما از دستگیری‌های دولت و حکومت منتدار هستیم، خاصتا از پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان و برای آینده صفت محصولات را بلند و نمودش را زیاد کردن باز هم کوشش می‌نماییم. جمعیت دارای مسئولیت محدود عدل یکی از پیشصفان ساحه صنعت در مقیاس ولایت سوخت محسوب یافته به استحصال بازیچه‌های کودکانه، دوچرخه و مبل و جهاز کودکانه با شکل و اندازه‌های گوناگون مشغول است. عین زمان در کارگاه زیاد از 30 نامگوی بازیچه‌های کودکانه، دوچرخه‌های گوناگون و مبل‌های خوش‌صفت استحصال گردیده و بازارهای داخلی و خارجی پیشنهاد می‌شوند. روند استحصالات با استفاده از دستگاه و تجهیزات معاصر به راه مانده شده، محصولات کارخانه به کشورهای همسایه صادرات می‌گردد. عین زمان در کارخانه 140 نفر کارمند که اکثر آنها را زنان و بانوان تشکیل می‌دهند با شغل دائمی و معاش مناسب تامینند. در شهر استرافشان با مقصد سهمگذاری در رشد و نمو کشور به خصوص ساحه صنعت توجه خاص ظاهر گردیده، همساله حجم استحصال محصولات صنعتی افزایش می‌یابد. عین زمان شماره کارخانه‌های صنعتی در شهر استرافشان به 106 عدد رسیده، در آنها از جانب صنعتچیان 75 نامگوی محصولات استحصال کرده می‌شوند که 35 نامگوی آن واردات وضع کننده به شمار می روند. فردوس عمرزاده، آرزو معروفزاده، شهر استرافشان، اخبار. راهاندازی گردیدن آزمون جمهوری فروغ صبح دانایی کتاب از صف دوستداران کلام بده را در ولایت مختار کوهستان بدخشان زیاد نموده است. در دور نهایی آزمون 7 نفر از ولایت صاحب جایهای نمایان گردیدند که یکی از آنها پروانه محمد یوسف می باشد. ادامه موضوع در گزارش نوبتی.
хонандаи синфи панҷуми муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болаёқат дар шаҳри хуруғ Парвонаи Маҳмад Юсуф дар озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти классикии тоҷик ширкат намуда сазовори ҷои сеюм гардид. Ин хонандаи фаъол бо раҳнамоии омӯзгор Зарина Шерғозиева аз рӯи низомнома зиёда аз 100 ғазал, 120 рубоӣ ва дубайтӣ, 100 байт аз достон ва қасида аз бар намудааст. мутолиаи бештар ва ташаккули донишу ҷаҳонбинӣ аз ҳадафи минбаъдаи ин хонанда маҳсуб меёбад. ман Маҳмад Юсуфова Парвона, хонандаи синфи 5 муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болаёқат дар шаҳри Хоруғ ҳастам. ҳамчун ғолиби озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи донои китоб аст аз рӯи номинатсияи адабиёти классикии тоҷик. тӯли 4 сол аст ки дар ин озмун иштирок мекунам. дар соли 2024 ман ғолиби ҷои ифтихорӣ гаштам ва дар соли 2025 ҷои сеюмро ишғол намудам. ман миннатдории хешро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки барои мо хонандагону наврасон чунин озмунҳоро ташкил додааст, ки мо метавонем дар онҳо дониши худро сайқал диҳем. таваҷҷӯҳи Парвона махсус ба ашъори Абу Абдуллоҳ Рудакӣ, Абулқосим Фирдавсӣ, Абуалӣ ибн Сино, Саъдии Шерозӣ, Садриддин Айнӣ ва дигар намояндагони адабиёти оламшумули тоҷик зиёд аст. хонандаи муассисаи давлатии таълимии литсей барои хонандагони болаёқат Маҳмад Юсуф ва Парвона дар ин озмун фаъолона иштирок намуда дар ҷумҳурӣ сазовори ҷои сеюм гардид, ки ин боиси ифтихори ҳар яки мо мебошад. Парвонаи Маҳмад Юсуф дар пеши худ мақсад мегузорад, ки дар оянда бештару беҳтар ба илмомӯзӣ машғул шуда, бо кӯмаки омӯзгорони фанни забон ва адабиёт дар озмуни ҷумҳуриявӣ шоҳномахонӣ, маҳфил ва дигар озмунҳо ширкати фаъолона дошта бошад. даври сеюми олимпиадаҳои фанӣ барои хонандагони муассисаҳои таҳсилоти умумии шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ оғоз гардид. Олимпиада дар муассисаи давлатии таълимии мактаби президентӣ барои хонандагони балоёқат дар шаҳри Ҳисор баргузор шуда, дар он зиёда аз 1000 хонандаи болаёқат иштирок намуданд. ҳамкорони мо гузориш медиҳанд. зимни ифтитоҳи даври минтақавии олимпиадаи фанӣ, ки дар литсей барои хонандагони болаёқати шаҳри Ҳисор доир гардид, намояндагони вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. таъкид гардид, ки ҳадаф аз баргузории олимпиадаҳои фанӣ дарёфт ва муаррифии хонандагони боистеъдоду пурғайрат буда, чунин чорабиниҳо имкони нишон додани маҳорат, рушди тафаккури мантиқӣ ва малакаҳои эҷодкориро фароҳам меорад. ин озмунҳо имкон медиҳад, ки то дониш малакаи хонандагон санҷида шаванд, такмил дода шаванд. беш аз ҳама ин як заминаи хубе аст, махсусан баргузории чунин олимпиадаҳо барои рушди кашфи истеъдодҳои навҷавон ва ин як имконияте фароҳам меорад, ки то хонандагон тавонанд дониши худро санҷанд. олимпиадаи мазкур аз рӯи фанҳои табиӣ, риёзӣ ва ҷамъиятии гуманитарӣ баргузор шуда, ишtirokчиён сатҳи дониш, ҷаҳонбинӣ ва маҳорати зеҳнии худро нишон доданд. ман хонандаи синфи 11 аз мактаби 66 шаҳри ваҳдат мебошам. тӯли 4 сол аст ки дар ин озмун ширкат варзида. дар даври сеюм аст ки ҳоло инҷо ман иштирок мекунам ва сазовори ҷои якум гаштам ва дар ин давр мехоҳам, ки боз ҷои намоёнро гирифта дар ҷаври ҷумҳуриявӣ низ иштирок намоям. маҳз таҳти сарпарастии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо ҳадафи баланд бардоштани сатҳи огоҳии ҷомеа, ҷалби бештари ҷавонон ба донишомӯзӣ, гиромидошти мероси адабӣ ва ташаккули ҳисси меҳанпарастию миллатдӯстӣ ҳамасола олимпиадаҳои фанӣ баргузор гардида, чеҳраҳои нави илмию адабӣ ба ҷомеа муаррифӣ мегарданд. бояд зикр намуд, ки олимпиадаҳои фанӣ ҳамчун яке аз василаҳои муҳими рушди тафаккури илмӣ ва рақобатпазирии хонандагон арзёбӣ гардида, барои омодасозии насли оянда ба дастовардҳои бузурги илмӣ заминаи устувор мегузоранд. пардохти иҷрои китобҳои дарсӣ дар шаҳри Душанбе пурра ғайринақдӣ шуд. татбиқи барномаи билингӣ шаффофияти пардохти маблағҳои иҷораи китобҳои дарсиро таъмин менамояд. тибқи нақша дар марҳилаи минбаъда ин таҷриба дар дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ низ амалӣ хоҳад шуд. иброҳим Назруллозода гузориш медиҳад.
қадами нав дар самти рақамикунонии соҳаи маориф. дар тамоми муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри душанбе пардохти маблағи иҷораи китобҳои дарсӣ пурра ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда шудааст. тибқи нақша дар марҳилаи минбаъда ин таҷриба дар дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар низ татбиқ хоҳад шуд. бо ҷорӣ гардидани ин низом волидон метавонанд маблағи иҷораи китобҳои дарсиро ба осонӣ тавассути телефони мобилӣ ва дигар воситаҳои электронии пардохт анҷом диҳанд. ин тадбир дар доираи иҷрои фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 22 июни соли 2023 дар бораи тадбирҳои вусъат додани ҳисоббаробаркунии ғайринақдӣ роҳандозӣ гардидааст. татбиқи ин барнома шаффофияти пардохти маблағҳои иҷораи китобҳои дарсиро таъмин намуда имкон медиҳад ки ҳамаи маблағҳо мутобиқи муҳлатҳои муқаррар гардида мустақиман ба суратҳисоби махсуси вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон ворид гарданд. аз ҳама ҷиҳат ин барнома бисёр муфид аст ба худи ҳисоббаробаркунии муассисаи таълимӣ ва худи падару модарон тавассути барнома метавонанд бо амонатмобайлои худ пардохт кунанд маблағи иҷораи китобҳои дарсиро. ташвиши волидайн аз агар дар ноҳияҳои дурдасти кӯҳистон гирем метавонанд бо телефонҳои мобилии худ тавассути посттерминалҳо маблағи иҷораи китобҳои дарсиро пардохт кунанд. низоми билингии иҷораи китобҳои дарсӣ имконият медиҳад ки шаҳрвандон ҳатто берун аз кишвар маблағро тариқи ҳисобфактураи пешниҳоднамудаи муассисаи таълимӣ бо истифода аз паёмак смс пардохт кунанд. қобили зикр аст ки пас аз пурра ба истифода додани ин низом новобаста аз ҷойгиршавии муассиса шаҳр ноҳия ё деҳоти дурдаст пардохти иҷораи китобҳои дарсӣ дар шакли ягона ва бо талаботи якхела амалӣ хоҳад шуд. бояд гуфт ки ҳисоббаробаркуниҳои ғайринақдӣ пардохтҳое мебошанд ки бидуни истифодаи пули нақд тавассути кортҳои пардохтии бонкӣ чекҳо ва ҳамёнҳои электронӣ анҷом дода мешаванд. яке аз афзалиятҳои асосии чунин пардохтҳо осон зуд ва бехатар будани онҳост ки дар сурати истифодаи дуруст сатҳи эътимод ва амнияти молиявиро таъмин менамоянд. истифодаи мақсадноки замин ва ба роҳ мондани кишти такрорӣ ба деҳқонони ноҳияи Қубодиён имкон додааст ки дар як сол то 3 маротиба ҳосил ба даст оранд. имрӯзҳо маҳсулоти ҷамъоваришуда аз даври сеюми кишт бозорро таъмин намуда ҳамзамон бо идомаи парвариши зирояти барвақтӣ заминаи бо эътимоди таъмини бозор бо маҳсулоти тару тоза дар фасли баҳор фароҳам оварда мешавад. аз фаъолияти кишоварзони ноҳияи Қубодиён Исмоил Соҳибназар ва Искандари Саид гузориш медиҳанд. бо такя ба шароити мусоиди табиӣ, захираҳои бои обу замин ва таҷрибаи ғании кишоварзон дар ноҳияи Қубодиён истифодаи мақсадноки замин сол аз сол густариш меёбад. ин омилҳо имкон фароҳам меоварад ки деҳқонон аз як қитъаи замин дар як сол то 3 маротиба ҳосили фаровони маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ба даст оранд. айни замон дар хоҷагиҳои ноҳия ҷамъоварӣ ва пешниҳоди ҳосили сабзӣ, карам, гулкарам, шалғам ва турб ба бозор идома дорад ки ин маҳсулот ҳосили даври сеюми кишт маҳсуб меёбад. тибқи иттилоъ дар ҳамин заминҳо дар кишти аввал картошка, дар кишти такрорӣ ҷуворимакка барои дон ва полезӣ ва дар кишти сеюм сабзавоти зикршуда парвариш гардидааст. ҳамзамон деҳқонон бо дар назардошти талаботи рӯзафзуни бозор ва таъмини аҳолӣ бо маҳсулоти тару тоза ба парвариши сабзавоти гуногун барои фасли баҳор низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. барои гирифтани то 3 ҳосил асосан гармхонаҳо истифода бурда мешавад. зироатҳои сабзавоти барвақтӣ помидор, бодиринг, карам ва дигар намуди сабзавотҳо зери плёнка киш карда шуда дар моҳҳои март апрел ба бозорҳо бароварда мешавад. солҳои охир бо мақсади истифодаи самаранок ва ҳамешагии заминҳои корам хоҷагидорони ноҳияи Қубодиён ба бунёди гармхонаҳои мавсимӣ ва доимамалкунанда низ таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамоянд. ин иқдом на танҳо ба афзоиши ҳаҷми истеҳсолот балки ба баланд шудани сатҳи даромаднокии хоҷагиҳо мусоидат намуда дар маҷмӯъ ба таъмини устувори бозор бо маҳсулоти ватанӣ заминаи мусоид фароҳам меорад. шароити мусоиди иқлим ва обу замин махсусан бо ташкили чунин гармхонаҳои доимамалкунанда дар ҷумҳурии Тоҷикистон имкон аст ки тамоми фаслҳои сол ҳар қитъа замини корам мақсаднок истифода шуда аз он ҳосили фаровону хушсифати маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ ба даст оварда шавад. бо ҳамин мақсад дар ноҳияи Қубодиён дар масоҳати 1 гектар чунин гармхонаи доимамалкунанда бунёд гардидааст ки имрӯзҳо дар он парвариши ниҳолони помидор идома дорад.
با گفته خواجگیداران نهالان پمیدار در این گرمخانه نیمه ماه نوامبر گذرانیده شده است. خواجگیداران مقصد دارند که نیمه های ماه مارس الکی حاصل اولی پمیدار را به بازار پیشنهاد نمایند. چونین اصول پیشقدم کشاورزی در ناحیه قبادیان عامل مهم رشد ساحه، تامین امنیت آذوقه‌باری و بهتر گردیدن سطح زندگی اهالی به شمار می رود. سال 2025 از جانب شخصان حقوقی و واقعی 280,000 جای نو کاری ایلاوگی و برقرار شده تأسیس شده شد. از این شماره 74,000 جای کار دائمی، 49,005 جای کار موقتی و 152,000 جای کار موسمی میباشند. در این خصوص 3 فوریه ضمن نشست مطبوعاتی مسئولین وزارت مهنت، مهاجرت و شغل اهالی جمهوری تاجیکستان به خبرنگاران اطلاع دادند. اطلاع داده شد که سال 2025 55,808 نفر در شرکت هایی که به جلب قوه کاری مشغولند با کار تامین گردیدند. گفته شد که یکی از سمت های اساسی فعالیت وزارت این هرچی بیشتر به نمودن شغل فرا گرفتن اهالی قابل مهنت، آماده نمودن کادرهای کارگری وابسته به طلبات بازار مهنت و دستگیری طبقه های آسیب‌پذیر اهالی می باشد. سال 2025 در 17 مؤسسه تحصیلات میانه کسبی جریان تقسیمات ختم کنندگان انجام داده شده. از 534 ختم کننده 304 نفر طبق راهخط به کاری معین گردیده تامین گردیدند. این نشان دهنده از بالاروی سطح مسئولیت و آمادگی کسبی متخصصان جوان شهادت می‌دهد. این نکته امروز ضمن برگزاری نشست خبری در کمیته عاید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان تاکید گردید. ابراز شد که سال 2025 در سمت تأمینات حقوقی ساحه از جانب کمیته 47 سند معیاری حقوقی تهیه شده است. با مقصد فراهم آوردن شرایط واقعی تجربه آموزی استحصالی برای خوانندگان و دانشجویان مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی در سال 2025 بین مؤسسه‌های تعلیمی و شرکت‌های کارخانه‌های گوناگون دولتی و خصوصی 594 شرطنامه همکاری به امضا رسانیده شده است. ساحه معارف یکی از بخش‌های اساسی فعالیت مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه شاه منصور شهر دوشنبه به حساب رفته. برای رشد همه‌جانبه آن پیوسته چاره‌های مؤثر عملی می‌گردند. حالا در حدود ناحیه ساختمان 22 مؤسسه تا مکتبی و 7 مؤسسه تحصیلات میانه عمومی ادامه دارد. در این خصوص امروز ضمن نشست مطبوعاتی معلومات داده شد. در ناحیه 30 مؤسسه تحصیلات تا مکتبی و 21 مرکز انکشاف کودک فعالیت دارد. تاکید کرده شد که در سال تحصیلی 2024-2025 963 خواننده مؤسسه های تعلیمی ناحیه در 14 المپیادای جمهوری اشتراک نموده 234 نفر آنها غالب دانسته شده سزاوار جایهای یکم، دوم و سوم گردیدند. بخشیده به 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان در حدود ناحیه فردوسی شهر دوشنبه ساختمان 109 بینای بلند آشیانه، 9 بینای مؤسسه تحصیلات میانه عمومی برای 8840 جای نشست، ساختمان 10 مؤسسه تا مکتبی برای 2020 کودک بنیاد و نوسازی، 23 کارخانه صنعتی و بنیاد 5 گلگشت در نظر است. در این خصوص مسئولین ضمن نشست مطبوعاتی به خبرنگاران اطلاع دادند. با اطلاع مسئولان در دایره کارهای آبادانی و سازندگی به حالت 31 دکبر سال 2025 در 22 محله ناحیه با سهم صاحبکاران و ساکنان نزدیک 16 کیلومتر راههای داخل محله ها اسفالت پوش کرده شد. دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان با مقصد وسیع نمودن دایره همکاری‌های سودمند علمی و تعلیمی و ایجادی در سال 2025 با دانشکده صنعت معاصر روسیه سازشنامه همکاری را برای 5 سال تمدید نمود. این نکته امروز ضمن نشست مطبوعاتی در دانشکده دولتی فرهنگ و صنعت تاجیکستان به نام میرزا ترسونزاده تاکید گردید. گفته شد که در سال 2025 دانشکده را 358 دانشجو ختم نمودند که نزدیک 70% ختم کنندگان با کار تامین شدند. اینچنین در سال 2025 25 دانشجو طریق کوتای پرزیدنتی دانشکده را ختم نموده در محل زیست خود با کار تامین گردیدند.
соли 2025 донишҷӯёни донишкадаи тарбияи ҷисмонии тоҷикистон ба номи Саймумин Раҳимов дар 135 мусобиқаи варзишии гуногун донишкадавӣ, шаҳрӣ, минтақавӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намуда 446 медал ба даст оварданд. Ин нуқта зимни нишасти матбуотӣ иброз гардид, ки донишҷӯён аз мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ 135 медал ва аз мусобиқаҳои байналмилалӣ 65 медал ба даст оварданд, ки тавассути он мавқеи муассиса дар арсаи варзиши миллӣ ва байналмилалӣ тақвият меёбад. таҳлилҳо нишон медиҳанд, ки шумораи зиёди медалҳо маҳз бо мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ рост меояд. ин аз сатҳи баланди омодагии варзишгарон ва кори самараноки ҳайати мураббиён дарак медиҳад. ҳамзамон иброз гардид, ки соли 2025 аз ҷониби бахши тарбияи ҷисмонӣ ва варзишии донишкада 140 чорабинии оммавии варзишӣ ва солимгардонии сатҳи ҷумҳуриявию донишкадавӣ ба нақша гирифта шуда буд. ҳамаи онҳо 100% иҷро гардиданд, ки ин фаъолияти муназзам сатҳи баланди ташкили кор ва таваҷҷӯҳи ҷиддӣ ба таҳкими саломатӣ ва тарғиби тарзи ҳаёти солим шаҳодат медиҳад. идомаи ахбор. дар шаҳри Хуҷанд бо ҳадафи истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ, пешгирӣ ва ошкор намудани қонуншиканиҳо ва истифодаи панелҳои офтобӣ бо ҷалби масъулон корҳои фаҳмондадиҳӣ тақвият дода мешавад. анҷоми ин тадбирҳо натиҷаҳоро дар самти ворид ва насби панелҳои офтобӣ дар иншооти иҷтимоиву хизматрасонӣ зиёд намудааст. гузориш дар ин хусус. дар шароити афзоиши талабот ба нерӯи барқ дар баробари бунёди иншооти энергетикӣ, нерӯгоҳи барқи обӣ аз ҷониби соҳибкорон насби панелҳои офтобӣ, таъмини иншоот бо рӯшноӣ дар сарфаи энергияи барқ ба манфиат арзёбӣ мегардад. дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Фортуна ва компания, коргоҳи дӯзандагии Лидер, маркази хизматрасонии Бахтиёр шаҳри Хуҷанд, маркази хизматрасонии Мусаффо дар шаҳри Бӯстон ва дигар даҳҳо иншооти хусусӣ бо насби панелҳои офтобӣ барқ барои истифодаи эҳтиёҷоти бино ва корхонаҳои худро таъмин намуданд. ин тадбири самаровари истифода аз манбаъҳои алтернативӣ дар таъмини рӯшноӣ фаъолияти марказҳои хизматрасонӣ дар ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди бозори 20-солагии истиқлолияти Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд амалӣ шуда, масоҳати калони боми бозор панелҳои офтобӣ насб шуда ба гуфтаи масъулин барои коҳиши истифода аз нерӯи барқ ва таъминоти худӣ мусоида намуд. мо 120 киловатт панелҳои офтобӣ насб намудем. дар фасли тобистон дар як моҳ мо агар 83 000 киловатт тақрибан барқ истифода барем, 24 000 киловатташа айсоби панелҳои офтобӣ истифода барасонем. дар моҳи январ, декабр, яъне фаслҳои зимистонӣ бошад, агар тақрибан 66 000 киловатт агар мо истифода барем, агар аз вай 7 000 киловатташ айсоби панелҳои офтобӣ. иқдом гирифтем, ки боз 130 киловатт панелҳои офтобӣ барои бозори мо насб кунем. кормандони раёсати агентии назорати давлатии энергетикӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд баҳри сарфи нерӯи барқ, риояи талаботи қонун дар бораи энергетика, фаҳмонидани моҳияти тағйиру иловаҳо ба кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон бо аҳолӣ, корхонаву ташкилот ва истифода аз тарзи муосири тавлиди энергияи барқ аз офтоб ва манфиати он корҳои фаҳмондадиҳиро тақвият бахшиданд. вариқаҳои таблиғотӣ оиди дурустии истифодаи нерӯи барқ роҳ надодан ба қонуншиканиҳо байни аҳолӣ тақсим карда шуд. корҳои фаҳмондадиҳӣ оид ба сарфи нерӯи барқ, истифода аз манбаъҳои алтернативӣ самара дода, корхонаи саноатӣ, марказҳои хизматрасонӣ бо насби панелҳои офтобӣ ниёзи хешро қисман аз ин ҳисоб бароварда дар сарфаи нерӯи барқ саҳмгузорӣ менамоянд. ҳоло масъулини бозори 20-солагии истиқлолият дар шаҳри Хуҷанд тасмим доранд, ки оянда низ насби чунин таҷҳизот баҳри тавлиди энергияи барқро зиёд намоянд, ки аз воситаҳои муассири таъмини ниёзи иншоот ва сарфи энергияи барқ маҳсуб меёбад. роҳи мошингарди душанбе, ваҳдат, рашт, лахш сарҳади қирғизистон дар даврони истиқлоли давлатӣ бунёд гардида, имрӯз ин масир ба ронандагону мусофирон хизмат мерасонанд. рӯзҳои охир дар ҳудуди ноҳияи лахш барфи зиёд борид, вале ин боришот ба рафтуомади мусофирону ронандагон монеа эҷод накард. гузориш дар ин хусус. ин ҳудудҳои ноҳияи лахш аз сатҳи баҳр тақрибан 1700 метр баланд аст ва бо назардошти ҳамин ҳама сола бориданӣ барфи бештар ба қайд гирифта мешавад.
дар ағбаи қарамиқ наздики 1.5 метр барф борида аст. дар чунин шароит сари вақт тоза кардани ин қисмати роҳи автомобилгарди душанбе ваҳдат рашт лағш сарҳади қирғизистон аз барф пешгирӣ аз яхбандӣ ва таъмини ҳаракати нақлиёт аз кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи лағш масъулияти баландро талаб мекунад. зеро ин масир тоҷикистонро бо қирғизистон пайваст мекунад ва аҳолу ронандагону мусофирон аз давлатҳои гуногун аз хизматрасонии ин роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта истифода мекунанд. ҳоло фаъолияти роҳдорон ба таври шабонарӯзӣ сурат мегирад. ноҳияи лағш яке аз ноҳияҳои дурдаст кӯҳистон ба шумор меравад. ба мо техникаҳои муосир дастрас гардид. ба мақсади таъмини ҳаракати нақлиёт дар роҳҳои минтақа 8 адад техникаҳои гуногунтамға вобаста буда дар қисмати ағбаи қарамиқ ки аз сатҳи баҳр дар баландии 10700 метр ҷойгир мебошад, коргарон ба ҷалби техникаҳои роҳдорӣ кору фаъолият доранд то ҳаракати мӯътадили нақлиёт бо таври доимӣ таъмин карда шавад. дар вақти боридани барф, шамол ва ҳарорати паст, таъмини ҳаракати нақлиёт дар ин масири байналмилалӣ фаъолияти шабонарӯзиро талаб мекунад. дар маҷмӯъ муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи лағш аз километри 280 то километри 316 дар маҷмӯъ нигоҳдории 41 километр роҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта, 38 километр роҳи маҳаллӣ ва роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявӣ доштаро ба уҳда дорад. ҳоло ки фасли зимистон асту боридани барфу паст будани ҳарорат дар ин баландкӯҳҳои кишвар идома дорад, ҳадафи кормандони муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди минтақаи лағш барои сари вақт тоза кардани роҳҳо аз барф, пешгирӣ аз яхбандӣ ва таъмини ҳаракати нақлиёт дар масири душанбе ваҳдат рашт лағш сарҳади қирғизистон равона карда шудааст. тамоку ва истифодаи пайваста аз он ба саломатии инсон зарари ҷиддӣ дорад. бо вуҷуди он ки иттилооти зиёд дар бораи оқибатҳои манфии он паҳн шудааст, ҳанӯз ҳам миллионҳо одамон ба истифодаи он идома медиҳанд. шарҳи бештари мавзӯъ дар таҳияи ҳамкоронамон. фишорбаландӣ, ғализии хун, саратони гулу ва даҳон, бронхит, захми меъда, камшавии вазн, заифии биноӣ, харобшавии дандон, резиши мӯй ва боз даҳҳои дигар аз бемориҳое мебошанд ки инсон дар натиҷаи истифодаи маҳсулоти тамоку гирифтор мешавад. ҳарчанд дар борҷомаи он ишораҳои марбут ба зарари тамоку оварда шуда бошад ҳам, вале аз чӣ бошад ки дидаю дониста харидорон ва истифодабарандагони он бештар мегардад. бемориҳои музмини эмфиземияи шуш, бемориҳои роҳҳои нафас, бемориҳои саратони лоҳапардаи даҳон, бемориҳои саратони шуш, бемориҳои сактаи дил, бемориҳои дилу рагҳо ва як зумра дигар бемориҳо бевосита дар байни шахсиятҳое ки ба маҳсулоти тамоку даст мезананд ё ки аз маҳсулоти тамоку суистеъмол мекунанд, дар байни сигаркашҳо ин бемориҳо ба маротиб зиёд ба қайд гирифта мешавад нисбат ба он шахсиятҳое ки ба маводи тамоку мисол даст намезананд ё ки аз маводи тамоку истеъмол намекунанд. вақте ки шахсият ба суистеъмоли маводи сигор даст мезанад, дар вай ҳам вобастагии рӯҳӣ ва ҳам вобастагии ҷисмонӣ ташаккул меёбад аз ҳисоби анамин маводи никотин. барои истифода аз фурӯши тамоку ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку қабул намудааст ки мувофиқи он фурӯши маҳсулоти тамоку дар дохили биноҳо, ҳудуди муассисаҳои тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, низоми маориф, фарҳангӣ, варзишӣ ва сайёҳӣ маън аст. инчунин фурӯши маҳсулоти тамоку дар ҳудуди ҷумҳурии тоҷикистон ба шахсоне ки ба синни 18 нарасиданд иҷозат дода намешавад ки ин барои солим ба камол расидани насли наврас мусоидат менамояд. дар таркиби тамоку зиёда аз 4700 намуд маводҳои химиёвӣ муқаррар карда шудаанд ки аз ин теъдод 200 намуди он ба солимии инсон, ба саломатии инсон зарар дорад. мубориза бар зидди тамоку яке аз вазифаҳои муҳими замони муосир ба шумор меравад. дар робита ба ин ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон низ чораҳои муассир андешида истодааст. дар як қатор мамлакатҳо шумораи истеъмолкунандагони сигор коҳиш ёфтааст. барои тарки ин одати бад ҳар шахсе ки вазъи саломатии худро дар мадди аввал мегузорад бояд талош намояд.
در ارژانتین بیش از 45,000 گکتار جنگلزار نابود گردید. بر اثر سردی از معیار زیاد در لهستان 54 نفر به هلاکت رسید. شرح این و دیگر خبرها از خارج کشور. در ارژانتین سوختاری جنگلزار به عمل آمد. بیش از 45,000 گکتار به کمی آتش رفت. ضرری جدی آتش در یکی از باغ‌های ملی ارژانتین بسیارتر به قید گرفته شده است. این باغ در رویخط میراث جهانی یونسکو داخل شده است. مقامات ارژانتین در 4 منطقه حالت اضطراری اعلام کردند. هزاران نفر ساکنان و سیاحان به جای امن کوچانیده شد. در خاموش کردن آتش تکنیک‌های مخصوص و صدها آتش نشانان فعالیت دارند. خدمات حالت‌های فوق‌العاده هشدار دادند که وضع می‌تواند بدتر شود. در یاوه غربی اندونزیا سیل به عمل آمد. در نتیجه 74 نفر به هلاکت رسید. 6 نفر دیگر به نام و نشان گشتند. سبب به عمل آمدن سیل باریدن بارانی پی در پی در اندونزیا می باشد. تقریبا 30 خانه‌های استقامتی خراب گردید. زیاده از 200 نفر را به جای امن کوچانیدند. طبق اطلاع مقامات جستجو دوام 1 هفته باز ادامه خواهد یافت. این گونه وضع هوا تا ماه مارس دوام می‌کند. دوامی چند روز اخیر بر اثر سردی‌های از حد زیاد در ایالات متحده آمریکا 42 نفر به هلاکت رسید. زیاده از 500,000 نفر ساکنان به برق ماندند. سردی بسیار در بعضی منطقه‌های کشور در راه‌های ماشینگرد مشکلی ایجاد نمود. طبق اطلاع مقامات این سردی دوام هفته باقی میماند. از سبب سردی از حد زیاد در پولشا 54 نفر به هلاکت رسیده. 34 نفر دیگر را نجات دادند. در دوام هفته اخیر حرارت هوا تا 30 درجه خنک شده است. کارشناسان میگویند که این حالت تا آخر ماه ادامه می‌یابد. ورزشگری توجیک میجگونا самадова در مسابقه کسبی سازمان بین المللی بوکس در شهر مسکو اشتراک نموده غلبه را به دست آورد. این کامیابی قدم مهمی در ادامه کارنامه ورزشی میجگونا самадова در بوکس حرفه‌ای میباشد. تفصیلات در گزارش رحمتشاه عبید. боиси хушнудӣ аст ки дар шароити имрӯзаи рушд ва дар доираи татбиқи сиёсати созанда ва варзишпарваронаи пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва ҳукумати кишвар ки дар маркази он ташвиқу тарғиби тарзи ҳаёти солим инъикос меёбад роҳ овардан ба варзиш машғулияти асосии мардум бахусус наврасону ҷавонон гардидааст. мижгона самадова бонуи 27 солаи тоҷик дар мусобиқаи касбии созмони байналмилалии бокс аиба про 14 ки дар шаҳри москав баргузор гардид бар намояндаи русия дарья абрамови 35 сола ғалаба кард ки боиси ифтихори ҳар як фарди ватандӯси мамлакат мебошад. мижгона самадова ба қулаи баландтарини варзиши касбӣ роҳ ёфт ки ин боз як армағони замони соҳибистиқлолии кишвар мебошад. муҳорибо аз 6 раунд иборат буд ва дар ҷараёни он мӯҷзани тоҷик моҳорати хуби техникию тактикӣ нишон дода бо қарори якдонаи доварон ғолиб дониста шуд. ин комёбӣ қадами муҳиме дар идомаи корномаи варзишии мижгона самадова дар бокси ҳирфаӣ мегардад. бояд зикр намуд ки мижгона самадова дар риштаи бокси ҳаваскорӣ ки дар мусобиқоти байналмилалӣ ба як қатор дастовардҳо мушарраф шудааст, ӯ барандаи ду каратаи ҷоми ҷаҳон дар риштаи бокс ва кинбокс байни духтарон буда дар мусобиқаи қаҳрамонии осиё 2021 медали биринҷӣ гирифтааст. инчунин мижгона самадова дар бозори 19 тобистонаи осиёӣ ки соли 2023 дар шаҳри хоанҷӯи чин баргузор гардид дар мусобиқаи занон дар вазни то 57 кило медали биринҷӣ ба даст овард. дар мусобиқаи қаҳрамонии бокси ҷаҳон миёни бонувон ки соли гузашта дар шаҳри ниши сербия доир гардид ба даври чорякниҳоӣ роҳ ёфта ва бо ҷоизаи молӣ ба маблағи $10,000 сарфароз гаштааст. мижгона самадова ба бозиҳои 33 тобистонаи олимпӣ дар шаҳри парижи фаронса роҳ хат гирифта буд. футбол байни аҳолии тоҷикистон нисбат ба дигар намуди варзиш маҳбубияти бештар дорад. бо ҳамин мақсад дар ноҳияи рӯдакӣ мусобиқа аз рӯи намуди футболи хурд байни ҷавонони шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди ноҳия баргузор гардид. гузориш дар ин хусус аз ҷониби бахши кор бо ҷавонон ва варзиши ноҳияи рӯдакӣ мусобиқаи варзишии футболи хурд байни ҷавонони шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди ноҳия баргузор карда шуд. дар мусобиқаи футбол ки ҷавонони шаҳраку маҳаллаҳои ҳудуди ноҳия иштирок намуда маҳорату малакаи футболбозии худро нишон доданд. футбол байни аҳолии тоҷикистон нисбат ба дигар намуди варзиш маҳбубияти бештар дорад. футболи тоҷик
ба андешидани тадбирҳои амалӣ ва ояндагирона аз ҷониби президенти федератсияи футболи кишвар муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар 10 соли охир ба гунаи бесобиқа рушд намуд. Масъулин қайд намуданд ки ташаббусу иқдомҳои фарзандони фарзонаи миллати тоҷик на танҳо баҳри рушди Тоҷикистон равона шудааст. ибтикороти кишвари мо марзҳои мамлакатҳоро убур карда таъмини ҳаёти осуда, ҳамдилӣ, сулҳу ободии сайёра ва солимии аҳли башарро фаро мегирад. дар фарҷом ғолибон муайян шуда дар вазъияти тантанавӣ бо тӯҳфаҳои хотиравӣ сарфароз гардонида шуданд. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. хайр саломат бошед. салом бинандагони гиромӣ, шуморо бо вазъи ҳавои кишвар барои пагоҳ 4 феврали соли 2026 шинос менамоем. мутахассисони агентии обу-ҳавошиносии кишвар иттилоъ медиҳанд ки дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ мешавад. ҳарорати ҳаво дар ғарби вилоят шабона 4-9 дараҷа хунук, рӯзона то 5 дараҷа гарм. дар шарқи вилоят шабона 20-25 дараҷа, рӯзона 4-9 дараҷа хунук мешавад. дар вилояти Хатлон ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 4-9 дараҷа, рӯзона 13-18 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ шабона то 5 дараҷа, рӯзона 5-10 дараҷа гарм мешавад. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда дар ноҳияҳои алоҳида туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона 1-6 дараҷа, рӯзона 18-13 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 5-10 дараҷа хунук, рӯзона 2-7 дараҷа гарм мешавад. дар ноҳияҳои тобаи ҷумҳурӣ ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда дар баъзе ноҳияҳо туман мефарояд. ҳарорати ҳаво дар водиё шабона то 5 дараҷа, рӯзона 13-18 дараҷа гарм. дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона то 5 дараҷа хунук, дар баъзе ноҳияҳо то 7-9 дараҷа хунук, рӯзона аз 4 дараҷа хунук то 1 дараҷа гарм. дар баъзе ноҳияҳо то 3-5 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои тағйирёбандаи бебориш пешгӯӣ шуда туман мефарояд. ҳарорати ҳаво шабона 1-3 дараҷа гарм, рӯзона 16-18 дараҷа гарм мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳама гуна вазъи ҳаво ба шумо таъби хушу болидаро таманно дорем. хайр,